10 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Конибодом бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар роҳи мошингарди Конибодом Кӯчкак шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки татбиқи лоиҳаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ ва Осиёи марказӣ Брамум-4 моҳи марти соли 2023 оғоз гардида, кор дар 4 минтақаи вилояти Суғд аз ҷумла Куруш-Бекобод 12,3 км, Деҳмой Бобуҷон Ғафуров 22 км, Бобуҷон Ғафуров Хистеварс 6,6 км ва Конибодом Кӯчкак 10,3 км дар маҷмӯъ бо дарозии умумӣ 51,2 км бо маром идома дорад. Корҳоро мо аз моҳи марти 2023 оғоз кардем. Анҷомёбии лоиҳаи мо моҳи марти 2026 мебошад. Аз 4 минтақа иборат аст. Айни ҳол дар ҳамаи минтақаҳо корҳо оғоз шудагӣ рафта истодааст. Ҳозир мо қарор дорем дар минтақаи Кӯчкак Конибодом корҳо дар ин ҷо рафта истодааст. ҳозир ман асфалтпӯшӣ карда истодаем. имрӯз сафари ҷаноби олӣ ба шаҳри Конибодом ҳастанд. аз рафти сохтмон дидан карда дастуру супоришҳое ки доданд, дастуру супоришҳои ҷаноби олиро мо сармашқи кор карда кӯшиш мекунем, ки ҳамин корҳоро сари вақт ба талаботҳои замонавӣ, ба талаботҳои байналмилалӣ ба сари баланд супорем. бо таваҷҷӯҳ ба аҳамияти байналмилалии ин роҳ, он аз рӯи дараҷаи техникии якум ва сеюми роҳсозӣ бунёд карда мешавад. дар 4 қитъаи навшавандаи роҳҳои мошингарди вилояти Суғд навсозии 11 пул бо дарозии умумии 457,3 метр низ дар назар дошта шудааст. маблағгузории лоиҳа Ассотсиатсияи байналмилалии рушди гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ буда, фармоишгар Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. сохтмони роҳи мазкурро ширкати роҳи оҳани чин дар Тоҷикистон усзӯӣ бар уҳда дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо лоиҳаи навсозӣ таъкид намуданд, ки роҳи мазкур аҳамияти муҳим дошта барои боз ҳам баланд гардидани сатҳи некуаҳволии мардум ва рушди иқтисодиёти кишвар заминаи иловагӣ мегузорад. аз ин рӯ зарур дониста шуд, ки ба корҳои сохтмонӣ ва истифодаи маҳсулоти босифат диққати ҷиддӣ зоҳир гардад, то ки роҳ мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шавад ва солҳои зиёд ба мардум хизмат намояд. пештара раҳҳо ки солҳои 1980 охирин бор таъмир шуда буданд, мана ҳоло шукронаи истиқлолият мекунем, ки бо дастгирии президенти кишваромон ҳамин роҳҳо ҳамаш аз навсозӣ карда шуда истода, барои халқи Тоҷикистон шароитҳои васеъ фароҳам оварда истода. мо кормандони муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр ҳама вақта, ҳама сола ҳаракат мекунем, ҳамин роҳҳои шаҳрро дар ҳолати дурустиаш нигоҳ дорем ва барои бемамнуият гузаштани ронандаҳо шароитҳои васеъ муҳайё намоем. бояд ёдовар шуд, ки солҳои пеш ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар ин роҳ бо мушкилӣ сурат мегирифт. акнун баъди пурра навсозӣ гардидани роҳ, мушкилиҳои чандинсолаи аҳолӣ ҳал гардида, баъди ин васила инфраструктураи роҳу нақлиёт ба маротиб беҳтар карда мешавад. президенти кишвар зимни суҳбат ба масъулин ва роҳсозон дастур доданд, ки корҳои созандагиро бо масъулияти баланд ва сатҳу сифати хуб иҷро намуда, барои ободӣ ва рушди кишвар саҳми муносиб гузоранд. дар навбати худ роҳсозон ба пешвои миллат ваъда доданд, ки тамоми малакаю маҳорати кории худро истифода намуда, дар бунёди роҳи мазкур, ки аҳамияти минтақавӣ дорад, талош хоҳанд кард.